наврӯзи фархундапайро сокинон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. намондагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки наврӯз фасли фароҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшани бар торикӣ ва гармӣ бар сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашад. махсусан ин фасли зебо ва ҷашни хушиҳову хайру сахоро мардуми заҳматкаш бештар мунтазир мешаванд. дар ҳақиқат сокинони меҳнатқалини деҳаҳои тобеи ҷамоат чун дигар мардуми кишвар бо самимияти хоса ва ифтихор аз фарҳанги бою қадима ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи тамоми суннатҳояш дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол гирифтанд. ҳамчунин дар ин рӯз ҳунарҳои дастии занону духтарони чирадасти сокинони ин гӯшаи кишвар аз қабили кашидадӯзию бофандагӣ ва ороишоти занона ба чорабинии имрӯза зебу зиннати дигар бахшид. наврӯз таҷассумгари арзишҳои волои инсонию ахлоқӣ мебошад. бо мақсади боз ҳам болидарӯҳии сокинон ҳунармандони ҷавону умедбахш ва шинохтаи кишвар даъват шуда буданд ки бо савту навои дилошоби хеш базми идонаро таровати дигар бахшиданд. наврӯз аз замони пайдоишаш то имрӯз моломоли зебоиву накӯӣ буда бузург доштани инсону табиат ва сифатҳои эҳёгарӣ ҷузъи ҷудонопазири он будааст. бинобар ин фасли баҳору арӯсисол ва наврӯзро зебу ҷалоли он гуфтанд. ба табири дигар наврӯзро ҳамчун муждаи аввалин баҳори хуҷасапай, эҳёи табиат, бедоршавии замин ва оғози киштукор истиқбол мегирифтанд. бояд гуфт ки таҷлили ҷашни наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти Ҳисор бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона ҳанӯз ҳам идома дорад.